дар душанбе чанд сол пеш тағйир додани чеҳра ба гумони зебо шудан ҳайратангез буд. бе ҷарроҳӣ иваз кардани қолаби рӯй, махсусан лаб, байни духтарони аз 18 то 30 солаи тоҷик маъмул мешавад. агар шумо 2 ё 3 соат бо ман инҷо монед, мебинед ки ба наздам духтарони зиёде меоянд ки хеле зебо ҳастанд, аммо фикр мекунанд ин кофӣ нест. шоира Пулодова 5 сол пеш лабони худро тағйир дод. ӯ дар амрико таҳсил кардааст, он ҷо донист ки бе ҷарроҳӣ метавон чеҳраи худро тармим кард. вақте бори аввал кардам, вокунишҳо аз ҷониби атрофиён хуб набуд. мисли ҳамеша мегуфтанд, чаро ин каро кардӣ, ту бе ин ҳам зебо ҳастӣ. Я к этому нормально относилась, но мои родные и мои друзья не очень. бо ин вуҷуд шоира талошҳояшро идома медод. барои пешгирӣ кардан аз ожангҳои хурд ва тоза кардани рӯй, ӯ пайваста ба чеҳраи худ сӯзандору мекунад. ин чандон дардноку таҳшатнок нест. пас аз 3-4 сол вақте тамоми ҷаҳон дар ин бора суҳбат мекард, дӯстонам барои тавсия ба назди ман меомаданд. Весь мир говорил об этом, и потом, наоборот, ко мне приходили подруги и спрашивали у меня советы, куда пойти, как пойти, что сделать. робия аҳмадова тармимгари латофат аст. мегӯяд, агар қаблан шахсиятҳои маъруф муроҷиат мекарданд, ҳоло муштариёнаш аз ҳисоби ҷавонон ва махсусан занони хонашин зиёд аст. бештар аз ҳама ба лаб таваҷҷӯҳ зиёд аст. лаб аслан як узви дилфиреб ва чашмрас дар чеҳра аст. бо тағйир додани он дар симои шахс ҳам тағйироти зиёде рух медиҳад. аммо аз сӯи дигар, ба иқрори духтарон, ин амалҳо барои бархе аз онҳо як нав одату вобастагӣ ҳам шудааст. ин ҳам шабеҳ он аст ки ҳама айфон доранд ва ман ҳам мехоҳам дошта бошам. зебогии занон бозори косметологҳоро дар душанбе гарм ва теъдоди марказҳои онро зиёд кардааст. арзиши афзоиш ё калон кардани лаб аз 100 то 250 доллар арзиш дорад. ҳоло ин амалиёт бо истифода аз ботекс, туршӣ ва ё худ кислотаи гиалурон анҷом дода мешавад. ман фикр мекунам духтарон бисёр ба ягон ситора пайравӣ мекунанд ва мехоҳанд шакли лабу бинӣ ё абрӯяшон ба онҳо монанд бошад. дар ҳоле ки бисёриҳо барои ислоҳи нуқси намуди зоҳирияшон ба мутахассисон рӯй оварда ба қавле эътимод ба нафси худро боло мебаранд, бархе мегӯянд зебоигароӣ ҳам марзу ҳудуд дорад. бигзор тағйирот ворид кунанд ва зебопараст бошанд, аммо ин корро бо меъёр ва барои худашон мувофиқ анҷом диҳанд. дар ин сурат тағйирот ҳам табиӣ ва ҳам зебо ба назар мерасад. истифода аз ботексро мутахассисон аслан ба онҳое тавсия медиҳанд ки лабҳои хурду борик доранд, аммо аксар духтарону занони зебоипарасти тоҷик мегӯянд, ҳоло замона дигар аст ва бояд ҳамқадами замона буд.